Сарти гардана. Оба. Оба. Опа. Опа. Нафас бро. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст. Пас ман барои шумо хизматрасонии ширкати Нурмуҳаммадро пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем, ки агар шумо аз номи шабакаи доктор Бахтиёр муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: ҷамъ 7 926 319 59 61. Номи ча? Акай Дӯстмурод, акҷо месӣ? Ай Уфа. Салом алейкум, бародарое ки моро тамошо доред, бародарое ки моро дастгирӣ мекунед. Худованд нигаҳботон боша, Худованд як тори мотон дарда набинад. Ин бародар хеле Уфа омадагиак, мақсад аз мо МРТ овардагиак, МРТша мебинем. Ана, бародар, бародари азиз, грыжа доред, дута грыжа доред, ана, грыжотон калон шудагиак. Бародари азиз, ана, чӣ кор кан дар кора? Шуморо мо як се сеанса гузарондан дар кора, 10 рӯз дар ин Москва мебинем. Хоб, мо тавбатуро мегирем, баъд мебинем. Бародароҷоно, ихела ки кори мо то 15 бор омадагиам, одаме ки ҳаста, ки 15 бора дар 2 моҳ омадагиам, баъд шифо ёфтагиам, шифо аз ҷониби худша. Баъзе одамо як бор омадагиам, насши рафтагиам. Ана, одамое ки грыжа доранд, эҳтиёт намекунанд, кори вазбин менанд, меқапашон дардчун, мақсад, баъд мегӯянд, ки мо ита кардем, мо ута кардем. Бародар азиз, касе грыжа дор, медонед, ки грыжа дорӣ, кори вазбин накард, ҳамин газировка нахӯрем. Барои ҳамин грыжа доруда мумкин нест, мехӯрем, бо меқапад дардатон. Хайр, дуогӯ бошем дар ҳаққи бародари мо. Боз бародар мебинем, ку чӣ хел вазъият дар ку ката бибинем, ку чӣ хел шитам касан. Инҷа кашошон ку, инҷа кашошон ку. Пой чапи қайдага? Пой чап, он ҷиқлага. Телефон там дар уҷамо, ки шайд нака, телефон дар уҷамо. Курахга, исми курахга шад, айтага. Ха. Ао. Як тарафи чап кашдага, пора. Ку хел бишин кеса. Қинаштан хесана? Хеле хам шуда метавонӣ? Майка темур ҷо хӯр. Шифо, бисмилла. Қинаям баромадана. Уҷа полный ҷиқидагеш. Дардо. Уҷа биё. Да. Шотем. Уҷа каштиди чанд калта. Тофтиса? Бехекне. Таян. Дастур хафон ко, бародар азиз. Анам хе. Дард аст? Дард аст? Ҳама кашидага тошкана. Иҷа? Ҳаста иҷа шумо? Иҷо чӣ? Тараф чап бисёр, а? Иҷа чӣ? Худо мега, ҳар касеро аз ман бештар дӯст дошта бошӣ, ӯро азат мегирам. میگن نگو بدون او میمرم، چون تو را بدون او هم زنده نگه میدارم. و فصلهای سال عوض میشن، شاخه‌های درختانی که سایه میکنن خشک میشن، کاسه های سبز لبریز میشن و کسی که تمام وجودت بود یک آدم بیگانه میشه. مغزت هنگ میکنه، خودت تعجب میکنی، دوستت دشمن میشه، دشمنت دوست میشه. یک چنین دنیای نامردی داریم، هر چیزی را که فکرش هم نمی کنی برعکس میشه. میگی شکست نمیخورم اما شکست میخوری، میگی غافلگیر نمیشم اما میشی، و بدتر از همه میگی میمرم اما سالها زندگی میکنی. پیامبر اسلام درود خداوند بر او باد می‌فرمایند: حجامه شفای امت من است. شما اگر از بیماری‌های فشار بلندی، استراخاندروز، رادیکولیت، پروستاتیت، گریژا، ریوماتیسم، بیماری‌های سیستم خونگرد، فشار خون، بیماری‌های دل، درد سینه، تنگی نفس، درد سر و درد چشم و یا اینکه خیرگی چشم و اینچنین از وزن زیاد یا اینکه کم وزنی رنج می‌برید، حتما در رقم‌های روی اکران بوده در تماس باشید. بختیار حجامه در خدمت شما هست. суроғаи мо шаҳри Москав, Верхнополия, дом 48, дар наздики бозори Садовод. Ҳатман дар рақамҳои мо дар тамос бароед. پشت بلند بردار کن، بلند بردار، چند تا میتونی بردار، بود گریشا بردار. ماشاءالله سبوشینه اینجا انشاءالله پوچو خیلی هنوز قویدن ده راستش برو مانده. خیلی результат انشاءالله برادرم. سجده نماز کو یکم ترگاه проверка کنیم، بعد мануалит میدیم. تمام. Пешин табрасун замина субҳаналлоҳ. Мефиристем. тарафи чопша қандага мо бояд ай нерви чикош кунем? Ошонҷа хелага. иншоалло чашмат рӯшан шида. Ток задад задима? Хеле ман вообще помехи мондам. Наметуниста хе мондам. ҳозир хай худоро шукр результат ҳастан. иншоалло ду бор дига мебиёй, худо хоҳа сабр бача мешавад. Чанд таваллуд? 79. Ай машалло. Хай бародарон, иддаои шумо иншоалло ки бародарои муҳоҷири мо, беморои муҳоҷири мо шифо меёбанд. Як пара бист, як пара қабул мекунем. Проверка мекунем ту очои як шида. Ой, пара. Бисмилла, бисмилла. Полный расслабься. Сар папа, сар папа. Полный озод. Полный тургеси, озод. Сахна гихтана тарса. Тамом, ана михе, ана михе. Нафас барон. Машаллах. Ҷунуда меда? Рафта бойна. Уфада расидӣ? Гузаштем ба фикр. Оле бесан бесен. Ку башкам зан почо дакши. То бу башкам. Дастора қафо. Полный дело шуштида. Шу. Ровно шина. Хай бишин. Худо насиб кунад. Ана бу бо бишинам ҷуда. Бишин. Бишин поз рост. Рост. Я дастаму. Ай, шан. Рӯз дар тақдири мо, дар тақдири навоҳии мо стройка рафтеса рафтем як метажда. Ман тақдирам якаш. Ай қадам якай. Ина, тоба кардӣ? Ини падаркак. Хай курам кар, бисмилла. Бисмилла, брат. Бидо. Бишин кас, бишин кас. Теси, ҳамаш. Ку хамша кун. Хамша. Зимина, хаб зимина. Барлықта кун. Ку бишин ки. Сабур шуди? Хеле сабур шуд. Бо бишин кун. Ку раҳ кун. Раҳ. Куда? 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 Сахт куда? Чанд каса медавӣ? Як нав оборот мегирӣ мерасӣ. Магара барои шумо як холи як 100 литра стадио пепси. Биё. Ора бардор кун. Почора хидмат бардор метунӣ бароша. О, бишин намоз даку бираку чӣ хел аст? Хам шудан саҷдаи намоз рафтем. Бишин дар болои поча бишин ку атайдо бишин. Окей. Боно қапида бихе ку аҷо. Ана пештар биё. Гӯш кун бародари азиз, ҳамин корое ки оз мо кардем, ягон результат шид? Хеле сабур шуд. Хеле сабур шудӣ. Розиё хай кори мо? Розӣ. Ай, машааллоҳ. Ҳоле шумо ду сеанса дигар дорем бо. Худое ки дар ду сеанса дигар бо хай ки ози ма ба боварӣ мегӯм ки 70-80% результат шидагиае. 20% дигар шак насиб бошад, дар ин сеансада тамом мекунем, фаҳмидӣ? Ҳами худо хоҳад ҳамаш ки на хуб шид, баъд бизан бирав Уфа бирав. Бом шаҳри ҷое ки кор мекунам бирав. Бародаро чӣ гуфтанем дар охири кор? Хайр шумо десе меҳнат мекунем ва кор мекунем, дуо мекунем ки Парвардигор як муҳоҷири мо шифо биёвад. Ки бародаро чӣ гуфтане када? Раҳмат, саломат бошед. Як каму кам кам изо кашиса. Барои ӯ нек пушти камера фақат мефа ки агдои Тоҷикистони Ҳисор Шарора. Ҳисор Шарора, машааллоҳ, беҳтарин. Хай, боқӣ дар хонаи худо то навори оянда.